22 марти соли 2018 аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба имзо расонида шудани конвенсияи байналмилалӣ дар бораи ҳуқуқҳои маъюбон мебошад. Чунин иқдом аз ҷонибдорӣ ва дастгирии Тоҷикистон дар самти ҳифзи ҳуқуқи инсон шаҳодат дода барои баландбардоштани обрӯву нуфузи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мусоидат менамояд. мувофиқи таҳлилҳои ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ дар ҷаҳон беш аз 1 миллиард одамон яке аз навъҳои маъюбиро доранд ки ин шумора 15% аҳолии кураи заминро ташкил медиҳад. дар давоми соли 2018 ба хадамоти давлатии ташхиси тиббию иҷтимоӣ ва сохторҳои марбутаи он 12114 нафар кӯдакон барои муқаррар намудани категорияҳои маъюбӣ муроҷиат намуданд. аз ин теъдод ба 11525 нафар категорияи кӯдакони маъюб муқаррар гардидааст ки ин 95% муроҷиаткунандагонро ташкил додааст. мавриди зикр аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор стратегия ва ҳуҷҷатҳои муҳимеро дар самти дастгирии ҳуқуқҳои маъюбон, шахсони имконияташон маҳдуд ба тасвиб расонидааст ки ин пеш аз ҳама қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи иҷтимоии аҳолии маъюбон, барномаи миллии тавонбахшии маъюбон барои солҳои 2017-2020, стратегияи рушди ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2020 ба тасвиб расонидани ҳуҷҷат оид ба баёнияи мавқеъ нисбати маъюбон барои солҳои 2014-2019 бо номи саломатии беҳтар барои маъюбон бо мақсади бунёди ҷомеаи фарогир дар Тоҷикистон ба имзо расонидани конвенсия дар бораи ҳуқуқи маъюбон аз ҷониби пешвои миллат аз ҷумлаи онҳо маънӣ дод мегардад ки мақсади асосии онҳо таъмин намудани шароити мусоид барои маъюбон, беҳтар намудани вазъи тандурустӣ ва солимгардонии онҳо мебошад. агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ буда сиёсати иҷтимоии давлатро амалӣ менамояд ва татбиқ менамояд, яъне ки дар самтҳои хизматрасонии иҷтимоӣ ба пиронсолону маъюбон, кӯдакони имконияташон маҳдуд, шахсони дар ҳолати душвори зиндагӣ қарор дошта ки ҳукумату давлати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон маъюбонро алхусус шахсони яъне имконияти маҳдуд доштаро ҳамеша дар мадди назари аввал қарор медиҳад ва он имтиёзу кафолатҳое ки додааст ва имрӯз амалӣ намуда истодааст. мавриди зикр аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор стратегия ва ҳуҷҷатҳои муҳимеро дар самти дастгирии ҳуқуқҳои маъюбон, шахсони имконияташон маҳдуд ба тасвиб расонидааст ки ин пеш аз ҳама қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи иҷтимоии аҳолии маъюбон, барномаи миллии тавонбахшии маъюбон барои солҳои 2017-2020, стратегияи рушди ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2020 ба тасвиб расонидани ҳуҷҷат оид ба баёнияи мавқеъ нисбати маъюбон барои солҳои 2014-2019 бо номи саломатии беҳтар барои маъюбон бо мақсади бунёди ҷомеаи фарогир дар Тоҷикистон ба имзо расонидани конвенсия дар бораи ҳуқуқи маъюбон аз ҷониби пешвои миллат аз ҷумлаи онҳо маънӣ дод мегардад ки мақсади асосии онҳо таъмин намудани шароити мусоид барои маъюбон, беҳтар намудани вазъи тандурустӣ ва солимгардонии онҳо мебошад. ҳама категорияҳои маъюбоне ки яъне ки имрӯз аз ҷониби хадамоти давлати ташхиси тиббии иҷтимоӣ ҳамчун эътироф гардидаанд ки ҳамчун шахси маъюб, он имтиёзу кафолатҳое ки давлат додааст имрӯз аз ҷониби тамоми шабакаҳои хизматрасонии иҷтимоӣ, яъне хизмат расонида мешавад ва амалӣ намуда истодаанд. категорияи маъюбои гурӯҳи 1, гурӯҳи 2, гурӯҳи 3 ва он кӯдакони имконияташон маҳдуде ки яъне ки то синни 18 сола имтиёзое ки давлат гузоштааст, ройгон яъне ки он хизматрасониҳое ки пешбинӣ шудааст истифода менамоянд. агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ танҳо ба он хизматрасониҳо яъне ки ройгони иҷтимоӣ, яъне ки ба будубоши доимӣ фаро гирифтани шахсоне ки пиронсолони гуфтем маъюбоне ки якау танҳоянд, беҷои зистанд, манзили зист надоранд, инҳоро яъне пурра ба таъминоти давлат фаро мегирад.
ба масъалаҳои таъмин намудани маъюбон бо табобати санаторӣ курортӣ аҳамияти бештар дода мешавад. имрӯз дар системаи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ 103 муассисаи хизматрасонии иҷтимоӣ барои пиронсолону маъюбон ва кӯдакони имконияташон маҳдуд фаъолият доранд. ҳамасола ба масъалаи ҳифзи иҷтимоии маъюбон ва таъмини муҳити дастрас барои шахсони имконияташон маҳдуд аз ҷониби вазорат ва сохторҳои марбутаи он як қатор корҳо анҷом дода мешавад. масъалаҳои ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ бахусус маъюбон яке аз самтҳои муҳим ва афзалиятноки сиёсати пешгирифтаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафтанд. таҳти сарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мунтазам ҷиҳати дастгирии табақаҳои осебпазири аҳолӣ тадбирҳои судманд ва созанда анҷом дода мешаванд.